خوبی به پایان دوستان عزیز هموطنان. امروز подписчики ما هموطن самбусаи дегиро муқтивадаш барои мо тайёр кард ва фиристод. То ба охир ролика тамошо кунем. Барои тайёр кардани самбуса равғани маска, тухм, орд, намак, об лозим аст. Барои начинкаи он шумо метавонед фарш, яъне аз гӯшт ва пиёз ва дигар зираву мурчи сиёву намак истифода баред. Барои тайёр кардани хамир мо тухм, равғани маска, оби намакоб ва ордро мешӯрем, зувола мегирем. Зуволаи мо бояд каме мулоимак бошад. Каме зуволаро мисли самбуса гирд кулчача карда як тараф мегузорем, болояшро мепӯшем то дам хӯрад. бисёр самбусаҳои бамаза меояд барои ифтори шумо дӯстони азиз. имрӯз ҳатман дар ифторатон пазед. ман ҳам мепазам иншоалло, фақат ки ман гӯшта дӯст намедорам. дӯстои азиз, акнун самбусаро тинук мекунем. бояд ҳамаш яхи размер боша. нигоҳ кунед, дасто дарда набинад ҳамватан. бисёр ҳунари хуб дорӣ ва бисёр аккурат, нагӯем бо диққат, яъне тайёр мекунем. акнун самбусаро мо мепечонем. бо чунин шакл печондана нигоҳ кунед дӯстои азиз. ҳатман бо чунин шакл бошад ки дар вақти дар дег часпонидан ба шумо вай накунад, мушкилот пеш наёрад. ин мисли самбусаҳои дедодии душанбе. нигоҳ кунед, дар 3 тарелка мемоянд барои хеле кардан беҳтарин. ман як намуд асбоб намемонам, дар тарелка мешуда. дӯстони азиз, ба ин тарзи зебо мо самбусара мисли гул мепечонем. нигоҳ кунед, дидена. акнун дега пешакӣ гарм кунен, ҳатман аётон набурорен. ягон херовған дегда нашаке. чӣ қадаре ки тоне дега гарм кунен. зардиро аз сафеди ҷудо кунен. зардиш барои рӯи самбуса, сафедиш барои таги самбуса аётон набуроре. ин як сири самбусапазии дегии ҳамватани мо мебошад. ташаккур хоҳари азиз. нигоҳ кунед, як тарафаш пушташ сафедӣ, болош зарди аётон набуроре. нигоҳ кунед чӣ қадar гарм мекунен ва сафедиро дар пушташ мешакеву самбусаҳоатона ранги дедон мечаспонед. дедонои тоҷикӣ очагӣ. нигоҳ кунед ранги самбусаҳои амиги дегии тарафи вай меояд. колхози Россия. нигоҳ кунед бисёр бамаза. ана и барои ифтор тайёр кунед, бисёр хуб аст. болоша тухми зарди тухм кунед. акун даҳани дега мепӯшем дӯстои азиз. чӣ қабут аст ва дам ба дам нигоҳ кунед ки насӯза, ранги ҳамун дегдонӣ ворӣ. ана нигоҳ кунед. умедворам ки бегаҳ тайёр мекунед ва дар комментария менависед дӯстои азиз. акнун самбусаи дегии мо тайёр шуд. бисёр хуштам, бисёр бамаза барои ифтор. дӯстони азиз, умедворам ки шумо ҳам самбуса мекунед. дар комментария менависед, сурат мефиристед ки чӣ хел омад ба рецепти ҳамватан. нигоҳ кунед ҳар як самбусае ки тамоман такшам насохта, яъне ки аз вай фарқ надорад дедонид. ина якта подписчики мо аз рӯи кулчаҳои деги пухт гуфт ки кулча бисёр бамаза, ранги дегдодӣ. ташаккур ба ҳамватан ки бо чунин рецептҳои хуб моро ошно месозад, ба мо мефиристад. дастон дарда набинад. ташаккур ба диққататон дӯстони азиз.